дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоб баробаркунии ғайринақдӣ. дар қавола ҷамъоварии картошка ва дарави ҷав идома дорад. соҳибкор роҳи ёриро қирпӯш мекунад. замини кишт дар амудара бояд бо самар истифода шавад. гармхона дар ҳота. дар хоҷапанҷ ва сафобахш деҳқонон соҳилбандӣ мекунанд. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам аз 1 августи соли 2023 пардохти андозҳо бочҳои давлатӣ барои додани иҷозат ва иҷозатномаҳо, пардохтҳои дигари ҳатмӣ ба буҷет, ҷаримаҳо, маблағи суғуртаи ҳатмии давлатӣ, хизматрасониҳои тиббӣ, хизматрасониҳои коммуналӣ, намудҳои дигари хизматрасониҳои давлатӣ, инчунин қабули маблағҳо аз ҷониби вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ, минбаъд хизматрасониҳои музнок тариқи ғайринақдӣ амалӣ карда шавад. аз ҷониби вазорату идораҳо, ташкилотҳои давлатӣ ва ташкилотҳои қарзии молиявии ҷумҳурӣ ба таври нақдӣ қабул намудани пардохти хизматрасониҳои музнок манъ карда шавад. бонки миллии тоҷикистон, вазорату идораҳо, ташкилотҳои давлатӣ ва ташкилотҳои қарзии молиявии ҷумҳурӣ инфрасохтори заруриро барои қабули пардохтҳои ғайринақдии худ то санаи 1 августи соли равон таҳия, ташкил ва таъмин намояд. ҳамгирӯи инфрасохтори қабули пардохтҳои ғайринақдии худро ҷиҳати қабули хизматрасониҳои музнок то 1 августи соли 2023 таъмин намоянд. бо мақсади ҳавасмандгардонии шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои анҷом додани хизматрасониҳои ғайринақдӣ оид ба ҷорӣ намудани меъёри ягонаи пардохти ҳаққи хизматрасониҳои ғайринақдӣ ва тартиби пардохти он чораҷоӣ намоянд. якҷоя бо хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати таъмини амнияти иттилоотии пардохтҳои ғайринақдӣ чораҷоӣ намоянд. хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатие ки хизматрасониҳои музнокро ба шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ анҷом медиҳанд, бо тартиби муқарраршуда якҷо бо операторони шабакаи алоқаи барқӣ пайвастшавии бефосила ба шабакаи интернет ва суръати зарурии он, инчунин фаъолияти муназзами воситаҳои электронии пардохтиро таъмин намоянд. кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо бонки миллии тоҷикистон, вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатие ки хизматрасониҳои музнокро ба шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ анҷом медиҳанд, корҳои тавзеҳотию фаҳмондадиҳиро бо истифода аз тамоми воситаҳои ахбори omma аз ҷумла шабакаҳои иҷтимоӣ мунтазам амалӣ намоянд. дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, вазоратҳои адлия, молия, бонки миллии тоҷикистон ва хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон то санаи 31 декабри соли 2023 ҷиҳати фаъол намудани портали ягонаи пардохти хизматрасониҳои давлатӣ чораҷоӣ намоянд. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон санадҳои худро то санаи 1 сентябри соли 2023 ба фармони мазкур мутобиқ намояд. бонки миллии тоҷикистон, вазорату идораҳо ва ташкилотҳои давлатӣ ҳар 3 моҳа оид ба рафти иҷрои фармони мазкур ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳисобот пешниҳод намоянд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон шаҳри душанбе 22 июни соли 2023 саҳмдорони хоҷагии деҳқонӣ ба номи Мирзо Бобо Қиёмове ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасани шаҳри Панҷакент ки дар мавзеи Қавғола воқеъ аст талош мекунанд аз замини кишт оқилона истифода намоянд, аз он ду ҳосил гиранд. ҳоло дар ин ҷо дарави ҷав ва ҷамъоварии картошка идома дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти ҷамъоварии ҳосил дар заминҳои кишти саҳмдори хоҷагӣ Мероҷиддин Раҷабов шинос шуда, ба ӯ ва аҳли оилааш барои заҳмати шоиста ва рӯёндани ҳосили фаровон таҳсин гуфт. картошкаи рӯёндаи ӯ аллакай дар бозори шаҳр ба фурӯш гузошта шудааст. деҳқонон баъди ҷамъоварии ҳосил дар ин заминҳо чун кишти такрорӣ, сабзавот ва дигар зироати ғизоӣ кишт менамоянд. сокини деҳаи ёрӣ Зокир Шарифов бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент иқдом намудааст ки 1.5 километр роҳи даромадгоҳи деҳаи ёриро қирпӯш намояд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми шиносоӣ бо рафти таъмири роҳ ин иқдоми ӯро арзандаи шоиста унвон карда, дар суҳбат бо сокинони деҳа аз онҳо дархост намуд ки ин ташаббусро дастгирӣ намоянд. ҳоло бо таҷҳизоти роҳсозии муассисаи давлатии истифодаи роҳҳои автомобилгарди шаҳр қирпӯшкунии роҳ идома дорад.
ин навбат ҳангоми боздид аз ҷамоати деҳоти Амондара раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода, сокини деҳаи Амондара, омезгори собиқадор Садриддин Ҳалимовро, ки чанд сол боз бемор аст, аёдат намуда, ба ӯ тӯҳфаҳои пулию молии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳрро тақдим намуд. бо вуҷуди беморӣ бо маслиҳати ӯ ҳамсар ва духтаронаш дар гӯшаи ҳавлияш хумдони гаҷу оҳакпазиро, ки худ сохта буд, мавриди истифода қарор доданд. ҳар навбат инҷо то 250 кило гаҷу оҳак мепазанд. дар таҷҳизот барқӣ месоянд ва ба харидорон пешкаш менамоянд ва ба ин васила як қисми хароҷоти рӯзгорашонро пеш мебаранд. сифати ин маҳсулоти сохтмониро мизоҷон хуб арзёбӣ мекунанд. ҳангоми боздид аз ҷамоати деҳоти Амондара, шиносоӣ бо истифодаи заминҳои кишт ва ҳолати парвариши зироат раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи роҳбарони ҷамоати деҳот ва хоҷагиҳои деҳқониро ба ин масъала ҷалб намуд. гуфта шуд, ки ҳарчанд таъминот бо оби полизӣ нисбат ба пешина беҳ шудааст, на дар ҳама қитъаҳо заминҳои кишт бо самар барои истеҳсоли маводи ғизоӣ истифода мешаванд. баробари ин таҷрибаи саҳмдорон, сокини деҳаи Амондара Ҳаид Сопиров ва сокини деҳаи Сафобахш Улмаз Нориев, ки бо маблағи худ чоҳи амудӣ канда заминҳои саҳмияи худ ва дигар ҳамдиҳагонро бо оби полизӣ таъмин намуда, кишти зироат аз ҷумла сабзавоту картошкаро хуб ба роҳ монданд, арзандаи дастгирӣ дониста шуд. сокини деҳаи Сафобахши ҷамоати деҳоти Амондара Неъматулло Султонов дар 6 ҳисса замини назди ҳавлигиаш 4 гармхона бунёд намуда, онҷо помидору бодиринг ва қаланфури булғорӣ парвариш кардааст. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз гармхонаи ин деҳқону соҳибкори кордон дида намуда, барои ин ба ӯ таҳсин хонд. тавре гуфта шуд, ӯ ниҳолҳои кӯчати помидорро аз шаҳри Хуҷанд оварда, барои таҷриба дар гармхонааш парвариш кард ва он имсол ҳосили фаровон дод. аллакай ӯ чанд навбат ҳосили гармхонаҳоро ба бозор баровард ва бо нархи дастрас ба фурӯш гузошт. ба Неъматулло Султонов пешниҳод карда шуд, ки таҷрибаи парвариши помидору дигар сабзавот дар гармхонаро дар майдони васеъ ба роҳ монад. дар ин кор ба ӯ мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр мусоидат менамояд. ҳангоми сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Амондара раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти корҳои соҳилбандӣ дар хоҷагиҳои деҳқонии деҳаҳои Хоҷапанҷ ва Сафобахш шинос шуд. инҷо ҳар сол деҳқонон домани майдони шолиро аз ҳисоби заминҳои соҳили дарё зиёд менамоянд. тавре гуфта шуд, имсол деҳқонони Хоҷапанҷ дар 20 ва дар Сафобахш беш аз 100 гектар заминҳои соҳили зарафшонро ба кишт омода карданд. дар ин ду мавзеъ имкони ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани боз наздик ба 300 гектар замин барои шоликорӣ мавҷуд аст. ҳоло ки ҳаҷми оби дарё афзудааст, деҳқонон барои аз обхезӣ эмин доштани киштҳо, корҳои соҳилбандӣ ва таъмири бандҳои мавҷударо идома медиҳанд. ба деҳқонон гуфта шуд, ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр дар ин кор ба онҳо ҳамаҷониба мусоидат менамояд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.